Сунаҷон, э дини ма Ашан рафтум, э Ашан рафтум. Ба тоқа мере Ашан? Э рости гап қити аду ҷурам рафтум, ҳамин наздики Ашан хай як қизиқим кард дурундум тамошо, я арӯс ёфтум, я арӯс ёфтум. Бовар мекунӣ мебинӣ, ҳушд мерам. И хеле одами хушрӯиша якум бор дидам. Арӯс ёфтӣ? Во! Ҳамин дар бораи ту чизе мегуфтӣ, аку рост будай ҳамин гап. Ҳе бача ӯ арӯсет ки дар уҷада мара занг задаеса, и саъди булҳаваса, булҳаваса мега, ман ай пишти қативо ҷанг шидам, ман гуфтам ӯ хеле бача неста. И ту ҳани ҳам хеле бача будае ки ҳам хеле мегуфтиам. Вай арӯса айби худаши. Чӣ хеле айби худаши? Ой намединишав, мода смс рӯй кард, ҷон сози нағзи, ман туро дӯст медорам, ман туро ёд кардам. Хай ман навистам ки ман туро дӯст медорам, ёд кардам ман хел. Ва яке буд ки авусу бо смс рӯй кард. Э иқи дигам несоди, ба пага ответ медодӣ. Хай баъд амра дарав ответ чӣ надодӣ охи? Охи нами 10:28 давай смс рӯй кард, ман аису 10:30 давай рӯй кардам. Бо авусу смс рӯй кард ки 10:29 ду куҷо ду бидӣ? Ҳам хеле гу? Дими ашама сарнате, дими ашама сарнате, анам духтараки ашама. Оли Сунаҷон, оли ма занг бизанамша, хонашон иш кунам бошу берам, хонашон берам. Э баъд дугона надора охи. Чи чи чи? Ша тамом. Оли без мо я занг бизанамша. Я занг бизанамша. Биё ман гӯш кунам, ку чӣ мегам. Алло, салом алейкум. Сози ҷон, хонатон ки ай? Ҳеч ки нест ай? А, майна, майна, майна. Майна Сунаҷон. Ман рафтам. Сағира барӯзӣ, а? Биё, э, гап. Хай дигона шаёдат наброя. Майна, майна, гап нест, гап нест. Бачаҳои бе. Майна. Чӯ ҳуй намекунад? Алло, ҷон? О дур ҳуй ки охи ман дар пишти дурам. О худу гуфти ки хондаиш ки нест яку, буро ямон дивиди карда дар омадам. Ҳуй кадана? Рост гуфтум охи, хона да ҳеч ка нест. Махмам нестам. А, иамон диди шуд. Ам саҳнаам зур омадагиам. Инами мада махуш гарени просмотр шадаги, а чанха 95 000 гирифтаги. Аби? Инами саҳначам. Не, ке зур омадая. Гарени зур омадаги, мада махуш шидаги саҳна. У саҳна ки ту боши просмотр зур мегира. Не ке ами қавақт чанд актриса ёфтем, мегом актриса соз мегуфтем да, ина нигоҳ кун. Чанд актриса бозӣ кард. Не актриса? Инами тира гуфтесам охи тира. Гӯш куда Дилшод бой. Ҳеҷ вақт Аймада зурша нако. Аймада зуруш ай ту да зуртар дора. Я шӯхӣ кардем не ки мака тумтаракай бардоште. Нағалтиам баланди да та. Э мана гӯш ку Дилшод. Мани ту и гапа ку ҳей най 5 сол пеш мада мегуфтӣ, ман мегуфтам ки ташаккур. Ва алейкум ассалом. Ташаккур барои чӣ бугу? И руби 5 сол пеш сурата би ту. И безебира би. Ай 5 сол пеш ай. 5 соли роҳ нагузашт. Ними сурат мо 5 сол шудага. И урода би. Бе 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 бе. Биам хия сурат бигирам та. Чӣ ба? Бе биам хия сурат бигирам. Чӣ ба? Охир сурат мегирам та ку. Ҳами сурат та 5 сол пас мебинӣ, бо ҳами гап та такрор мекунӣ. Омадам, омадам. Ҳа, мардак омадӣ? Ҳо, омадам. Чӣ набуринҷид кашолай бо? Гирифтӣ ёликота? Не охи, гуфтан раис ин рӯз намеоям. Уф, ҳайф шидам, э, ҳайф шидам. Е зана, гӯш кун мара ту, чун ту мара гӯш намекунӣ? Е ту мара як бор бифаҳм. Ман дигар чӣ гӯш кунам тура? Ҳайф шидам, э, ҳайф шидам. Охи зана, гӯш кун охи. Камтар сабр кун. Ин рӯзи душанбе мегирем. Бо душанбе? Э, чанд душанбе шуд? Ҳоли нав чор душанбе, нав чор. Нав чор душанбе? Э, ҳайф шидам, э, ҳайфи ман. Э, занаҷон, хай тоқат кун, мегирум. Э, то кая тоқат кунам? Охи тоқатам тоқ шуде. Э, ма иқа духтари хушрӯ, иқа духтари нозанин. Э, ман зеби зани раисо доштам, э, не ки зеби ту. Ҳайф шидам, э, ҳайф шидам. Гӯш ки, бисёр пат-пат накун, ман ҳайф шудам, ман. Гӯш ки, ман ҳайф шудам. Гӯш ки, иси гӯш ки, ман ҳайф шудам. Ту ҳайф шудӣ? Не, ман ҳайф шудам, на ин ки ту. Гӯш ки мара. Чӣ мегӣ? Ман ҳайф шудам. Ман ҳайф шудам, ман. Гӯш ки занакҷон, на ту ҳайф шидӣ, на ман. Унам бихе ки дар тӯи мо киштем ку, ҳамо биқа ҳайф шид. Эй, манижа, медонӣ ки ман барои чӣ хона отайта дер-дер меом? Барои чӣ? Барои неми ки 14 этажда зиндагӣ мекунем. Эй, ягон пасттаракшда зиндагӣ намекунед, замин мебардорад то ки 14 этаж биромадаe шумо. Э, не ки қатра москави 18 сари соб ам лесица биромадам, фуромадам, ҳеҷ нашидам. Ба як бор омадан иқазиқидӣ. Э, анам барои анам тӯй монда ку, ма баъди ҳами тӯй монда ҳафта дига хоб кардагӣ нестам. Дамум гирифтагӣ ай. Уф, тез бубро. Уф. Ассалому алайкум. Сози тоғои, саломатиятон хуба, ҳама назар тенҷи. Раҳмат, сози думоҷа. Меша, меша, шумо тенҷи, саломатиятон хуба. Раҳмат. Бин, бин, бин. Очам амиҷа? Очам ам кухни дар, бикша. Бикша, хуш омадед. Э, саломат бошӣ. Сози дига тоғои, ҳама назар, саломатият хуба. Раҳмат. Биё бирем хона, хона биё. Қанд бизанед. Ин холиё куҷо дар тоғои? Унам поёни хона даям, ойкай ҳамонҷо шуштунӣ будам, биё бирем. Э, биё ман надорам, пӯш дар холӣ надорӣ дар хона, куҷо ман бидорам охи? Ман саросима, камтар саросима мерам. Ям мешинем, я пиёлчо мехӯрем, ба мерӣ. Бо ҳами даҳантон наносая тоғои. Э, ҳами чанд надор омадӣ тоғои? 65. 65? Э, басай диге, дар шаҳри шумо охи набера дорен, набера дорен, бас кунед диге охи ҳами ноз кашида. Кадоме ки ноз накаша, кайфи ноза баям нозкаш худаш мефаҳмад. Э, ҳамун дар ҳамун маърака бачаҳо гуфтанд ки ҳамин хисро бовар кун, нос айболои нос сигарет мекаша, айболои сигарет арақ хӯрдеса. Э, хеле бесаломатитонда зарар дорад, умртонро кам мекунад тағои охи. Э, ҳамааш дурӯғ. Ман момам 100 сол нос кашид, 100 сол ба мурд. Ҳамааш дурӯғ. Э, дурӯғ нест, ҳамин одаме ки нос бикаша, сигарет бикаша, арақ бихӯра, умраш кам мешавад. Э, вой мебад кардӣ. Ун ҳама ҳамсояи моро бачааш на нос мекаша, на сигарет мекаша, на арақ мехӯра, фақат шир мехӯрд. Ин рӯз мурд. Э, не. А чанд сола буд ки? 3 моҳа.